Садоқат Холовай 38 сола сокини деҳаи Хуррамзамини шаҳри Турсунзода аст. ӯ солҳост шавҳар надорад ва ягона духтарашро ба танҳоӣ бузург мекунад. деҳае ки ӯ зиндагӣ мекунад, аксари занҳо сарнавишти ҳамсон доранд. бархе аз шавҳарон талоқ гирифтанд, вале шавҳарони аксар солҳо боз дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. Ман хотинқиза билан ишлайман. Oilasi bore, oilasi yo'q qizlar, xotin-qizlar. Ман бо занҳое кор мекунам ки баъзеаш шавҳар доранд, бархеаш надоранд. Оилаҳое ҳастанд ки дар рӯзгорашон норасоиву камбудӣ доранд. Мо рафта мардикорӣ мекунем ва ман талош мекунам ки пули занҳоро саривақт аз деҳқон гирифта диҳам. O'sha vaqtiga beradi, o'shalarga harakat qilamanki yetishib narsalarni olib berishga. аксари занҳои деҳаи Хуррамзамин дар кишзорҳои кишоварзони маҳаллӣ кори мавсимӣ пайдо карданд, бо маоши кам, вале як шуғле барои зиндагӣ. Садоқат раҳбарии ин гурӯҳи занҳоро бар дӯш дорад. миёни занҳо ва соҳибони заминҳои кишоварзӣ миёнаравӣ мекунад. Xotin-qizlar bilan ishlash joyi kelgan oson bo'lmagan. бо занҳо кор кардан осон нест. ҷое мешавад кор душвор мешавад. дохили об мешавем. дар гармову сармо ва зери борон кор мекунем. Sovuqqa, yomg'irga, issiqqa ishlashimiz bor. Зуҳра Тошева зердасти Садоқат аст. шавҳари ӯ солҳо боз дар Русия аст. як духтар дорам. ӯро ҳам ба киштукори пиёз ҷалб кардам. баробари худам кор мекунад. ҳам кори саҳро ва ҳам кори рӯзгорро ҳарду пеш мебарем. дар кишзорҳои ин деҳа аксаран занҳо машғули коранд. бештари мардони пиронсол саробонии келину набераҳояшон шуданд. яқала дутаи сетаи бачаш рафтагӣ мӯйсафид мондагӣ ту зиндагӣ кардан дар кор навоги Россия рафтагӣ омода инҷа кор карда намехоҳад. медонад ки инҷа кори бисёрай инҷа як кора мекунад як завода кор мекунад мебе хоҳа. писари ин марди 67 сола низ ба муҳоҷират меравад. ман як бачам худ медонам ки 7 сол шуд рафт. ман гӯдакош ҳамҷа мондагӣ. Садоқат ва занҳои дигари ин деҳа Русияро макони ба осонӣ дарёфти кору маош медонанд. онҳо умед надоранд ки мардҳои дар муҳоҷират будаи деҳа ба ин осонӣ кори заминро дубора бар дӯшт гиранд. Ман соли аввал нест ки занҳо дар саҳро меҳнат мекунанд. шояд 5-7 сол шуда бошад. наздик ба 50% аҳолии Тоҷикистонро занҳо ташкил медиҳанд. аксари мардони тоҷик бо далели бекорӣ дар ватан барои кор ба Русия мераванд. ҳудуди 1 миллион тоҷикистонӣ дар Русия муҳоҷиранд ки беш аз 70% мардонанд.